Михай як чӣ мегӯянд? Нокаут. Нокаут мекунам, тамом. Аҳсан, аз ин кас тарсидам. Албатта, агар ки саволое ки нағз бошад, табам бисёр хуб мешавад. Чун саволҳо гуногун ҳастаи данғараро таъриф мекунӣ, агар серғизо шудан хоҳӣ, ман тайёрам ки Хавотир нашин, ягон таваллуди данғарагӣ нест. Нахостум ки аз ва мегӯянд, ки шумо ба хотири қассосу сӯзондани нафаре рӯи саҳна сароянда шудед. Рост аст? Ман намехоҳам ҳамин чиза ягон кас бифаҳмад. Рост аст, ки ба Гирӣ кне омадма, ай деҳот, дил ният хондани ҳуҷҷато.